салом, Фарзона ҳастам бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньясия яробун, Фарзона имнида. Хабари хуш. интиқоли қувваи корӣ ба Ҷумҳурии Корея. Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба гуногун сам намудани муҳоҷирати меҳнатӣ дар 2 соли охир ҳамкориро бо кишварҳои ба қувваи корӣ эҳтиёҷманд ба роҳ мондааст ва айни замон як қатор лоиҳаҳои созишномаҳо дар баррасии тарафҳо қарор доранд. дар ин раванд дар асоси шартномаи ба имзо расида байни вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шаҳри ҳампионги музофоти чоламдои Ҷумҳурии Корея оид ба интиқоли қувваи корӣ аз Ҷумҳурии Тоҷикистон барои амалӣ намудани корҳои мавсимӣ тибқи дархости корфармо 22 нафар мутахассисони соҳаи кишоварзӣ баъд аз гузаштани марҳилаи омодагӣ пеш аз сафар дар муассисаи давлатии марказҳои машваратӣ ва омодагии пеш аз сафари муҳоҷирати меҳнатӣ дар шаҳри Душанбе рӯзи 10 октябри соли 2022 тавассути шаҳри Тошканд ба шаҳри Сеули Ҷумҳурии Корея барои амалӣ намудани фаъолияти меҳнатии мавсимӣ парвоз намуданд. Бояд қайд намуд, ки аз 78 нафари номнависшуда мувофиқи талаботи корфармоии кореягӣ 58 нафар соҳиби раводиди Ҷумҳурии Корея шуда, тибқи нақша 22 нафар шаҳрвандон рӯзи 10 октябр ва 36 нафар рӯзи 16 октябр тавассути хатсайри Тошканд, Сеул ба Ҷумҳурии Корея ба кор мераванд. Бо мақсади муташаккилона сафар намудани муҳоҷирони меҳнатӣ, масъулини муассисаи давлатии марказҳои машваратӣ ва омодагии пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ гурӯҳи аввалинро то шаҳри Тошканди Ҷумҳурии Узбекистон ҳамроҳӣ намуданд. ёдовар мешавем, ки Ҷумҳурии Корея баъди Британияи Кабир дуюмин кишваре мебошад, ки соли ҷорӣ қувваи корӣ ба таври муташаккилона сафарбар гардид. боқӣ дар паноҳи исмати Худо бошед.